Ман, дӯстон, мошини навбати мо Хундай Санта Фе 2014, 4 WD, вагонный. Ман, дӯстон, мошин дар ҳолати хуб, 2014 солаш, 4 WD. Состояние баллонҳои мошин, диска баллон нав. Мана ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ман, дӯстон, салони қафои мошин. Салонҳо топ тоза, дӯстон. Се қатора, ҳафт нафара. Сиденьяҳо топ тоза, салон топ тоза, дӯстон. Санта Феи тоза дар кор боша, марҳамат мекунем. Даро отпечатка. Чор электрооина. Ойначааш электронный, дӯстон. Хат мешавад. Коробка автомат, магнитофон, кондитсионер, ҳамааш, дӯстон, мультирул. Ана. Сиденьяҳо лифт. Нархи 165 000 сомон гуфтосиам, боз мошин муомила мешавад. Маъқул шудагӣ бошад, биёедтон мошинбозори Хуҷанд, ин мошин қарор дорад. Лайка фаромӯш накунед, дӯстон. Телефон барои тамос 92 695 45 ё ин ки 92 816 55 66 занг мезанем, боз мошин муомила мешавад. Ман, дӯстон, мошини навбати мо Opel Zafira A, солаш 1999, ранг серебро. Любителои Зафира А ҳайатон, мана. Лайка фаромӯш накунед, дӯстон. Ини состояние баллонҳои мошин. Мотор 1,8, сӯзишворӣ газу бензин. Гази Евро 4. Ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ман, дӯстон, дохили салон мошин, чор электрооина. Салонҳо топ тоза, дӯстон. Коробка механика, магнитофон, кондитсионер ай, дӯстон. Маъқул бошад, лайка фаромӯш накунед. Мошин дар мошинбозори Хуҷанд қарор дорад. Документош ҳамааш солона, дӯстон, 100%, туризм, утилизация, техосмотр ҳай. Нархаш 63 000 сомон, боз муомила мешавад. Лайка фаромӯш накунед, дӯстон. Мошинбозори Хуҷанд монда, бо мошина аз наздик мебинедтон. Маъқул шудагӣ бошад дигар. Мана, дӯстон, мошини навбати мо Toyota Estima. Солаш 2015, вагонный. Мошина сахт таъриф кардосиям. Рост медурӯғ? Биёедтон бо худи мошинбозори Хуҷанд бинедтон. Мотор сеюнима, сеюнима редкий мешавад, гуфтосиям, намедонам, ку ман мошина сарфа мерафтиго бошона. Дарош худаш кушода мешуд. Салони қафои мошин топ тоза, дӯстон. Худаш пӯшида мешавад? Худаш пӯшида мешавад дарош. Шарахте тамом. Ин состояние баллонҳои мошин нав. Диска баллон нав, дӯстон, ранг сабз сафед. Мошинча леки хушрӯча. Ин состояние баллон, ин намуд аз қафои мошин. Растаможка шудагӣ, документҳошо худатон карда мегирифтон. Утилизация, техосмотраш нест, хиёлам. Дарош отпечатка. Дохили салони мошин. Сиденьяҳо лахта, дӯстон. Мультирул дорад, монитори калон, коробка автомат. Мошина мефаҳмидиго боштон. Бинитон, ман сарфаҳма намерам. Як гала чизош ҳамина, дӯстон. Ман, дӯстон, нархши 165 000 сомон гуфтосиям, мошин боз муомила мешавад. Маъқул чизе бошад, мошинбозори Хуҷанд мебинедтон, бо савдо карда дида мегиритон, дӯстон. Лайка фаромӯш накунедтон, дӯстон. Видеои то охир тамошо мекунед. Ман, дӯстон, мошини навбатиёмо Мерседес Сечка, соли барориш 1998, ранг сип сиёҳ. Мошин дар ҳолати хуб. Мотор 1,8, сӯзишвории газу бензин. Мошин дар ҳолати хуб, топ тоза. Мин состояние баллонҳои мошин. Баллонҳошам дар ҳолати хуб, дӯстон. Мана ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ман, дӯстон, дохили салони мошин. Салонҳо топ тоза, арӯи сиденьяҳо бо вай киштагӣ. Чехол киштагӣ, коробка механика баст. Магнитофон, кондитсионеришам ҳай. Пробегаш 341 248. Махсус шуда любителои сечка бошед, марҳамат кунед. Тепи сарви бомада, люкашам будааст, дӯстон. Дӯстон, нархаш 65 000, боз муомила мешавад, дӯстон. Ин сета мошин Астра G, Зафира, сечка, якта одам мебиёедтон, бо савдокара мегиртон. Кадомай махсус шуда Астра G, Зафира, сечка. Лайка фаромӯш накунед, дӯстон, видеои то охир тамошо кунед. Дӯстон, мошини навбатии мо Opel Astra Caravan, соли барориш 2006. Ранг серебро, дӯстон. Мошин тоза, автомат баст, коробка автомат. Ин состояние баллонҳои мошин. Диска баллон дар ҳолати хуб. 80%. Мани намуд аз қафои мошин. Документҳо ҳамааш салонда, дӯстон. Мотораш 1,6 бензини холӣ. 1,6 бензини холӣ. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ман, дӯстон, дохили салони мошин. Салонҳо топ тоза, дӯстон. Коробка автомат, магнитофон, кондитсионер ҳай, дӯстон. Пробегаш 26 100. Мультирул баст. Дӯстон, нархи мошин 77 000 сомон фурӯшам, боз муомила мешавад. Маъқул шудагӣ бошад, биёедтон. Ин мошин дар ҳамин мошинбозори Хуҷанд қарор дорад. Лайка фаромӯш накунедтон, видеои то охир тамошо кунедтон, дӯстон. Ман, дӯстон, бо якта барои шумо Opel ёфтем. Солаш 92, Vectra. Солаш 92, мотор 1,6. Ин состояние баллонҳои мошин. Газу бензин, сӯзишворӣ газ, бензин. Мана ин намуд аз қафои мошин, дӯстон. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Маъқул шудагӣ бошад, лайка фаромӯш накунед, дӯстон. Дастгирии канала намекунем. Видеои то охир тамошо мекунем. Ин дохили салони мошин. Салонҳо топ тоза. Коробка механика, магнитофон, кондитсионер ҳай. Пробегаш 537 000. Лайка фаромӯш намекунем, дӯстон. Дӯстон, ҳама документҳош ҳай, салона, утилизация, техосмотр ҳай, нархаш 25 000. Ин савдо мешавад ё намешавад дига? Шудаш. Шудаш 25 000 сомон фурӯшам, дӯстон. Маъқул шуда по номери телефон занг мезанем. 98 542 70 07 занг занедтон. Мошин ҳамин мошинбозори Хуҷанда қарор дорад. Ҳадди ҳамин мошин якта одамана. Инаш 30 000, F-каш, хаҷбекаш 25 000, 25 000, короче. Лайка фаромӯш накунед, дӯстон.